Ассалому алайкум, бародарои азиз. Ба шумо як чия мефаҳмонам, ки барои чӣ 50 сум 51 сум мешавад. Гӯш кунед. Инеҳе, ман ба рӯшка менависам. 25 сомон айочат мегирӣ, 25 сомон не плюс 25 сомони дига ай дадат мегирӣ. 25 25 мешава, баробараш мекунем 50 сомон мешава. 50 сомон на. Не 25 25 50 сомон. Магазин медрое, ай ҳами 50 сомон 45 сомонша харид мекунед. Дар дасти шумо мемона 5 сомон. Дар дасти шумо мемона 5 сомон. Ай ҳами 5 сомон берун мебарояд, ки ҷуратон ҷураи пеши ту ай ту қарз мепирса 3 сомонша ҷурата қарз метӣ. 3 сомонша ҷурата қарз метӣ. Дар дасти ту мемона 2 сомон. 2 сомон. Баъд 2 сомона мегирӣ, хона ту мерӣ, ай очат қарз гирифтагӣ бидӣ 25 сомон. 1 сомонша очата метӣ, қарздор мешавӣ ай очат 24 сомон. 24 сомон. 1 сомонша баргардондӣ. 1 сомони дигаша дадата метӣ. Ай дадатам қарздор мешавӣ 24 сомон. 1 сомони дадатам баргардондӣ. Фаҳмондӣ? Фаҳмиде бародаро? Инеҳе. 1 сомони шуа баргардондӣ, 24 сомонӣ мундай. Ай очатам 24 сомон мундай, ай дадатам 24 сомон. Барои ҳамин ана ака гӯш кунед. 24 24 24 24 мешава 48 сомон. 48 сомон. ҷурат 3 сомонта бармегардона. 3 сомони гирифтагиша бармегардона. Дар болои 48 3 сомона мемонад. Чанд сум мешава? 51 сомон мешава. 51 сомон мешава. Ай гиҷо пайдо шуд ами 1 сомон. Ами 1 сомон ай гиҷо пайдо шуд. Фикри худтона дар канал бинависед. Номи канал Ҷавонон ТЖ. Бо мо бошед. Дар канал обуна шавед. фикри худтона дар комментария нависед. Лайкро фаромӯш накунед. Колокольчика фаромӯш накунед. Дар паноҳи Аллоҳ бошед. Давай бародаро.